духтарои азиз, пудинаи агароти мо ана ҳами қадар шудааст. имрӯз манту пудинакати тайёр мекунем. инҷо бошад пудинаи замороженный доштем. соли гузашта морозилкава мондагӣ будем. ин фарш барои манту, пудина, пиёз, картошка кати. инҷа бошад барои кӯдако, баъдан зелень майда мекунем. инаш барои кӯдако, картошкаҳо, фарш кати, пиёз кати. инаш бошад барои мо. ману соҷида. ана ин гул баъди нигоҳубини тӯлонӣ ана ҳамин хел баргҳояш беҳад зебо шуд. ана ин бошад духтаро, гули дигарем ина бинед қариб шукуфтан ба омадааст. инам беҳад нигоҳубини дуру дароз кардам. ана решаи гул ба ман специально ҳамаи удобренияҳоя аз рӯи инструкция баргҳояш ҳамаш ана ҳамин хел шудагӣ буд духтаро. ҳамаи баргҳо ҳамин хел буд. ина бинед акнун. ҳавои мо гарм шудагӣ имрӯз тамошо бино. ина сушилкае баровардам. 1 соат ба қоқ шуд либосо. ҳавлиҳоя уборка кардем. барфу тамоман об шудагӣ. плюс 20 градус гармии ҳаво. духтаро инҷо аз валберис ман барои доғҳои сару либос ва доғҳои кухни средства заказ кардаги будам. комплект ана ҳамин комплект 800 рубле духтаро. беҳад средстваҳои номӣ ес клиник беҳад чизи хуб. аз рӯи отзивҳо ман ҳар гуна ҳар хелаша заказ мекунам. барои якташа интихоб кардан. ин паста барои тоза кардан. барои газовая плита ана ҳамин кухонни чизое тоза кардан. инаш бошад барои доғи сару либос. духтаро аз ана ҳамин гуна средства пятновыводитель, яъне аз доғҳои сару либос заказ кардам. антижир, против жира, нагара и копоти. баъд волшебная крем-паста. удаление 100 видов пятен. ҳам сару либос ба мешавад, ҳам посуда ба мешавад, ҳам газовая плита, хулоса ҳамаи чиз ба мешавад. ана ҳамин набор духтаро 800 рубле. фикр мекунам ки нархи дастрас кати. 800 рубле он қадар қимат нест. ин беҳад калон аст. ҳозир мебинем. ба фикрам 800 грамм дар ана ҳамин упаковка 800 грамм. ва ҳозир ана ҳамин доғҳои куртаи писарбачаҳома мебинем ки ҳамин средства меравонад ё не. ина ана ҳамин ҳозир куртаи ина бинед ҳам краска, ҳам рахҳои ручка. ана духтаро баъди стирка ҳамаи доғҳояш рафт. ба ҳамаатон тавсия метиҳам аз валберис метавонед заказ кунед. духтаро сезони оши алобия кушода кардем. ҳозир қати малика пухтупаз дорем. ҳавлиҳоя камкам уборка карда истодаем. соҷида омадаги қати малика. духтарои азиз, инҷо оши мо омода шуда истодааст. деги мо худаш ана ҳамин хел вразҷои сиёҳ аст. ана инҷа духтаро пудинаҳо уже баромадагӣ. ина бинед. фарзандон ҳама дар мактаб. малика имрӯз нянька. соҷида пардаҳои шуштагӣ будем. кашол карда истодааст. ты няня, да, сегодня? Аминка. Аминка.
духтаро инҷо гулҳои тирамоҳӣ баромада истодааст. Анютины гласки ном дорад ба фикрам. Ину бинед. Гулоб ба пуррагӣ бурояд, баъд хок мерезам инҷава. Инҷа бошад оҳанои гирди атрофи ҳамин агарота оҳаноша гирифтем. Акнун ҳафтаи оянда краска гирифта краска мекунам. Имрӯз борон гуфтагӣ, барои ҳамин имрӯз кардани будам краска. баъди борон тамом шавад борон баъд саро ҳавои борон ба як илоҷе карда оша омода кардам. Борона бинед. апал хоҳарони азиз, имрӯз самбуса омода карда истодам. Хамира ман пешакӣ дар яхдон мемонам. То 100 доная тайёр мекунам ва заготовка карда дар яхдон мемонам. имрӯз ана ҳамин хел формакати монанди курник омода кардам. инҷо бошад пирог тайёр шуд духтаро. ҳозир пирога ба пуррагӣ рецепташа барои шумо навор мекунам. инҷа апелсиновый пирог духтаро. духтарои азиз, курникҳои мо омода шуд. хамири слоён накати ҳам самбуса, ҳам курник. беҳад удобный анами хел пешакӣ тайёр мекунед хамира. удобный мешавад. духтарои азиз, айни ҳол ман дар наличия калтсий дорам, турматсин дорам ва омега дорам. калтсий бисёр савол мешавад ки барои кӯдак чӣ гуна диҳем. кӯдаки майда бошад, масалан аз 3 сола боло бошад, як донагӣ духтаро, як донагӣ баъди обеди. ин калтсий чӣ хел фарқият дорад аз дигар калтсийҳо? дар таркиби ин магний ҳаст, витамин д ҳаст ва витамин к. барои калтсия бисёртар организми шумо гирифтан, яъне ки 98% усвоиваться шуданаш, ана ҳамин витаминҳо беҳад лозим аст. ба ҳамин хотир дар калтсии ширкати атомӣ ҳамаи 3 намуд витаминҳоя якҷоя кардагӣ барои хуб организми шумо ҳамин чиза қабул карданаш. акнун дар дохили ин духтаро курси 2 моҳа ба фикрам 2 моҳа метавонед аз як оила 2 нафар ҳамин чиза истеъмол кунанд. духтарои азиз, ина калтсий маззаш чӣ гуна? боз савол мешавад ки кӯдак метавонад инро истеъмол кардан? бале духтаро, маззаи шир дорад, молочный вкус дорад, беҳад приятный истеъмол карданаш. яъне ки кӯдакам метавонад истеъмол кунад. баъдам оиди омега. бисёриҳо мегӯянд ки омега бӯи моҳӣ мекунад. не духтарои азиз, ин омега бӯи моҳӣ намекунад. шумо кӯдакатонба метавонед дар дохили ана ҳамин оба каша диҳед, ё ки метавонед ҳамин мармелада диҳед, худаш кӯдак мехӯрад. баъдан турматсин духтаро, акнун турматсина ҳаматон дар бораш медонед. ин чиз ниёз ба реклама надорад. ба ҳамин хотир лозим бошад марҳамат нависед дар личкам.